ғамгинӣ, ноумедӣ, ноаёнӣ. Инҳо буданд ҳиссиётҳое ки ман дар 2 моҳи охир таҷриба кардам. Аз охири нашри навори касбиам дар YouTube 2 моҳ сипарӣ гашт. Аз дӯстони онлайнӣ даҳо паём гирифтам ки аз ман мепурсанд: «Ҳей Ризо, кай ба эҷоди наворҳо ба мисли пештара бармегардӣ?» Ман дар ҳақиқат мехоҳам ба шумо гӯям ки ин бозгашти ман аст, вале дар асл ин тавр нест. чӣ тавре ки шумо медонед, дар тӯли 2 моҳи охир ман танҳо дар пахшҳои мустақим будаму аз эҷодкорӣ дур. Ман ният надоштам то нашри пурраи курсам навори наверо бо саргузашти нав ҳамрасонӣ кунам, чунки замонгир асту манро аз эҷод кардани курси ITF+ тоҷикӣ дур мекунад. аммо мақсади ягонаи ман дар ин вебнамо шаффофӣ, ростқавлӣ ва саргузашти воқеии худро гуфтан аст. новбаста аз он ки ман ба ҳадафҳои бузургтарин худ мерасам ва ё ин ки бо душвориҳои зиндагӣ мубориза мебарам. бояд ки воқеиятро бар шумо бармало гӯям. ман барои ҳамин хостам ки ба шумо навсозиҳоро аз ҳаёти худ баъд аз оғоз кардани курси ITF+ тоҷикӣ нақл кунам. баъд аз 2 соли ҳуҷҷатгузории ҳаётам ва нашри пайдарпай наворҳо дар YouTube эҳсос кардам ки ба як чолиши наве дар зиндагӣ ниёз дорам. чизе ки бузургтар бошад, болотару фаротар равад беҳтар аз корҳое ки то ба имрӯз кардам. чӣ тавре ки шумо медонед, ман ба донишгоҳ рафтаму 3 соли ҳаёти худро дар он ҷо масраф кардам, то ки сояи IT-ро омӯзам. вале сипос ба COVID-19 ки моро хонашин карду ҳамаи он дарсҳо фосилавӣ шуданд. имрӯз ҳар як чизеро ки ман медонам сипос ба донишҳои курсҳои онлайнӣ ва таҷрибаи кориам аст. дар тӯли 23 соли ҳаётам ягон курс ва ё барномаи тоҷикие наёфтам ки манро бо забони модариам IT-ро омӯзонад. ҳамаи курсҳое ки ман хондам ҳам дар донишгоҳ ва ҳам дар ҷаҳони онлайнӣ ҳамаш бо забонҳои хориҷӣ буд. баъд аз гирифтани 4 сол таҷрибаи кории касбӣ дарсҳои IT, гирифтани диплом аз донишгоҳи аврупоӣ, ниҳоятан ҳис кардам ки ман омода ҳастам курсеро созам ки Ризои 16 соларо баҳсҳои IT роҳ нишон медиҳад. акнун шумо фаҳмидед челленҷи нави манро: сохтани курси ITF+ тоҷикӣ. оқилона эътироф мекунам, рӯзи аввал хело ҷолиб буд. ҳис кардам ки ин аллакай стартапи ҳақиқии нав аст. ман якчанд намунаи курсҳоро бо дигар забонҳо тамошо кардам. аз онҳо идеяву илҳом гирифтам. курсро ITF+ тоҷикӣ номгузорӣ кардаму логояшро ҳам сохтам. дар бораш мақола навиштаму дар сомонаи rizogиёев.com нашр кардам. ин курсро ман ба 15 бахш ҷудо кардам. бахши якум: чӣ тавр одамон компютерҳоро истифода мебаранд. бахши дуюм: системаи сахтафзор. бахши сеюм: портҳо ва дастгоҳҳои приферӣ. бахши чаҳорум: захирасозӣ ва ҳамрасоноии додаҳо. бахши панҷум: шиносоӣ бо системаи оператсионӣ. бахши шашум: насб ва танзими компютер. бахши ҳафтум: насб ва танзим кардани телефонҳои ҳушманд. бахши ҳаштум: идораи файлҳо. бахши нуҳум: истифода ва мудирияти нармафзорҳои корбурдӣ. бахши даҳум: танзими шабака ва пайвастшавӣ ба интернет. бахши 11-ум: коҳиши таҳдидҳо ва амният дар IT. бахши 12: нигоҳдорӣ ва идоракунии компютер. бахши 13: рафъи мушкилот дар IT. бахши 14: шиносоӣ бо пойгоҳи додаҳо. бахши 15 бошад таҳия ва татбиқи нармафзорҳо. ин буд курси ITF+ ки ман онро ба 15 бахш ҷудо кардам. хулоса ин ки ман мехостам курсеро таҳия кунам ки дар худаш донишҳоеро дошта бошад ки ба ҳар як шаҳрванди асри 21 имрӯз донистанаш ҳатмист. аз рӯи нақшҳои ман бояд дар тӯли 2 моҳ ин курс омода ва нашр мешуд. дар моҳи аввал бояд пешнависи дарсҳоро менавиштам. дар 2 ҳафтаи моҳи дуюм дарсҳоро ба навор мегирифтам ва дар 2 ҳафтаи охир онҳоро таҳрир мекардаму дар itomuz.com нашр. вале дар асл чунин нашуд. ҳафтаи якум сипарӣ гашт. навиштаи скриптҳои бахши якумро ба итмом расонидам. ба вуҷуди он ки нақшаи кори афсонавӣ буд, ман оҳиста оҳиста ҳис мекардам ки ин лоиҳа дар 2 моҳ амалӣ намешавад. аввалин фаҳмиши ман ин тағйироти куллӣ дар кори ҳаррӯзаам буд. ҳадафи ман дар ин курс ин буд ки арзиши ҳарчи бештарро дар муддати кӯтоҳтарин таъмин кунам ва аз ин рӯ ман қарор додам ки аксари дарсҳоро калима ба калима скрипт кунам. рости гап, аз гузаштани скрипти видеои YouTube ба скрипти видеои дарс ин як тағйироти хело бузурге буд. чун ман боре ҳам курси онлайнӣ насохта будам, боре ҳам ҳамчун омӯзгори касбӣ дар ягон донишгоҳ дарс нагуфта будам. ин манро бори дигар водор намуд ки то чӣ андоза кори онҳо душвор будааст. навиштани скрипти видео ин ба мисли навиштани роман аст. навиштани скрипти дарс ин ба мисли навиштани мақолаҳои илмист. барои наворҳои YouTube ту озодӣ бештари эҷодкорӣ дорӣ, то ҳикояи худро қисса кунӣ. аммо барои дарс ту бояд мавзӯъро сода карда дар кӯтоҳтарин муддат чардӣ. ба ростӣ барои омӯхтанаш ман вақти хело зиёдеро масраф кардам. дар ҳоле ки ман ҳамчун омӯзгор ҳару чизҳои навро меомӯхтаму бузург мешудам, то ҳол чизе маро парешон мекард.
ман дар корам гуногуниро эҳсос намекардам. касе ба ман шарҳ наменавишт ва ба маҳсулоти сохтаи ман баҳо намедод. пеш аз ин лоиҳа ман барои як рӯз скрипт менавиштам, барои як рӯзи дигар ба навор мегирифтам, барои якчанд рӯзи дигар бошад он наворро таҳрир мекардам. баъд аз як ҳафтаи пур аз заҳмату талош он наворро дар YouTube нашр мекардам. баъд аз нашри навор аз хондани шарҳҳои навиштаи дӯстони онлайнӣ хелам шод мешудам. илҳоми зиёде мегирифтаму боз ба эҷоди лоиҳаи нав бармегаштам. аммо вақте ки сухан дар бораи курс меравад, ман тӯли ҳафта ҳеҷ коре накарда танҳо сценарияи дарс менавиштам. ман аз хоб мехестам, дар мизи кория менишастам ва то соати 2 нисфи рӯзӣ саҳифаи холиро бо ҳазорон калима пур мекардам. ҳатто баъд аз навиштани скрипти 2 бахш ман наметавонистам ки онро ба дигарон ҳамрасонӣ кунаму мукофоте гирам. дар ҳоле ки ман шартномаи меҳнатӣ бо дигар ширкат дар лаҳистон дорам ва дар айтиомӯз ширкати худам корҳои зиёде барои анҷом додан мондааст. баъдан ба хулосӣ омадам ки аз зулфиқор кӯмак пурсам. зулфиқор дар навиштан ва вироиши матнҳо маҳорати фантастикӣ дорад. бо ӯ дар суҳбат шудем. вазъияти ман ва курси ITF Plus тоҷикиро ба ӯ фаҳмонидам. хушбахтона ӯ ин пешниҳодро қабул кард. ба хулосае омадем ки аз ҳар як бахш ҳадди ақал 2 дарсашро ройгон дар вебнамои ютюби айтиомӯз нашр кунем. ҳам ITF Plus тоҷикӣ таблиғ мешавад ва ҳам касе аз он чизеро меомӯзад. дар як моҳи аввал ман дигар худро ҳамчун эҷодкор ҳис намекардам. худро ҳамчун омӯзгор, муаллиф ва соҳибкор эҳсос мекардам. ба ҳар ҳол каме ҳам бошад ман аз масъулиятҳои навам лаззат бурдаму аз кор дар лоиҳаи нав дар ҳаҷон будам. вале дар як замон кори ман душворӣ ва стресси зиёдеро меорад. ман ки дар ин муддат аз кори худ допамина мегирифтам, ба хулосае омадам ки дар офиси хонагии худ маконеро барои ба варзиш машғул шудан дар вақти корам созам. аз ин рӯ ман ба хулосае омадам ки пойгоҳи давидан харидорӣ кунам, чун барои ман саломатӣ дар ҷои аввал меистад. ин ба ман кӯмак расонид то бисёртар маҳсулнок шавам ва худро солиму бардам нигоҳ дорам. вале пас аз якуним моҳи кор дар ин лоиҳа ҳама чиз иваз шуд. нақшаи кори ман барои ба итмом расонидани курс якуним моҳ буд, вале ман фаҳмидам ки ин комилан ғайриимкон аст. дар ҳоле ки зулфиқор ҳам дар ин лоиҳа ба ман кӯмак мерасонд, мо танҳо 3 бахшро ба итмом расонидему халос. дар ҳоле ки мо бояд 15 бахшро дар ин муддат омода ва нашр мекардем. корҳои зиёде монда буд. ба мо вақти зиёде барои навиштани скриптҳо лозим буд, вақти зиёде барои ба навор гирифтани бахшҳо лозим буд. сохтани аниматсия ва таҳрири касбӣ вақти зиёдро талаб мекунад. ман намехостам ки ин курсам ба мисли курсҳо дар донишгоҳ ва мактаб бошад. ман намехостам ки ба мисли дигар кӯдакони интернет онро рӯякӣ омода кунам. ман мехостам ки ин курс пур аз арзиш ва шавқовар бошад. чӣ тавре гуфтам, ман ҳама чизеро ки то ба имрӯз медонам қариб ҳамаш аз YouTube аст ва курсҳои онлайнӣ. ман худам як донишомӯзи вижуалӣ ҳастам. вақте ки 16 сола будам, забони инглисиро дар мактаб аз омӯзгорони маҳаллӣ меомӯхтам ва дар хона бошад аз омӯзгорони хориҷии онлайнӣ. таҳрири навор, маҳорати суханварӣ, омӯхтани кор бо компютер, забонҳои барномасозӣ ва умуман ҳар як маҳорате ки имрӯз ба ман нон медиҳад, ҳамааш сипос ба омӯзиши рақамӣ мебошад. вале на ҳар як омӯзгор ва ҳар як курс арзандаи вақти шумо ва таваҷҷӯҳи шумо аст, чун онҳо дар худ на аниматсия доранд, на эҷодкорӣ доранд ва на маъние. чаро? чунки ин хелам душвор аст. таҳрири касбӣ душвор аст, вақти зиёдро мегирад. вале ман боварм дорам ки ҳамаи ин арзанда аст. баъд аз 2 моҳи заҳмоту талошҳо бо зулфиқор, мо дидем ки аз 15 бахш танҳо 5 таи онро ба итмом расонидаему халос. ин моро дар ҳақиқат ро афтода кард. ман бошам худро нотавон ҳис мекардам, чун натавонистам вақти ба итмом расонидани лоиҳаро муайян кунам ва ҳис кардам ки агар ин тавр идома ёфтан гирад, намедонам ки кай онро ба итмом мерасонам. дар якуним моҳи аввал ба дӯстони онлайнӣ ваъда дода будам ки ҳар як ҳафта як маротиба ба пахшҳои мустақим хоҳам баромад ва ба онҳо дар гуфтугӯ хоҳам буд. баъдан ба хулосае омадам ки дигар ба пахшҳои мустақим намебароям, то ки ҳамаи диққатамро дар рӯзҳои истироҳатӣ ба курс гузорам. вале ин ҳамаро бадтар кард. ғамгинӣ ва стресси зиёд манро фаро гирифт, чун дӯстони онлайнӣ ва худи ману дастаам аз ин лоиҳа интизорҳои зиёде доштем. одамон мегуфтанд ки шояд ки Ризо Гиёев дигар наворҳои нав бо ҳикояи нав эҷод намекунад. шояд ман аз эҷодкорӣ даст кашидам. шояд ки ман видеосози дурӯзаам. бисёре аз обуначиҳо аз саҳифаи ютюбии ман обунаи худро қатъ мекарданд. ба сомонаи ширкатам айтиомӯз дигар одамон намерафтанд. боз ҳар рӯз барои кори ширкати лаҳистониам вақт ҷудо бояд мекардам. дар айтиомӯз бошад бояд лоиҳаи нави барномаи мобилиро шурӯъ мекардем. сомонаро навсозӣ ва донишномои зиёд эҷод мекардем. ман ҳаракат кардам ки онро дар 2.5 моҳ ба итмом расонам, вале боз ҳам ғайриимкон намоён мешуд.
дар баъзе аз мавридҳо ин фишори доимӣ ба изтироби шадид табдил меёфт ки ба хоби ман ва вазъи равониям таъсиргузор буд. худро ғамгин ҳис мекардам ва дар нисфи шаб аз хоб мехестаму дар фикри он будам ки фардо ҳазорҳо проблемро бояд ки ҳал кунам. рӯзи дигар бошад то нисфи рӯзӣ хоб мерафтам. аз хоб мехестам ва танҳо барои 1 ва ё 2 соат дар болои лоиҳаҳои шахсии худ кор мекардаму дарҳол ба кори ширкат гузариш мекардам. ин ҳалқаи носолим ҳар рӯз такрор мешуд ва ман воқеан ҳис мекардам ки камэнерҷӣ шудаам. аллакай реҷаи ман шикаста буд. дар рӯзҳои истироҳатӣ ҳаракат мекардам то бо дӯстонам вақт гузаронам, то ки барои ҳафтаи оянда барқарор шавам. вале он ҳам кӯмак намекард. дар баъзе аз ҳолатҳо чунон тамбал шуда будам ки дар вазифаи оддитарин диққат карда наметавонистам. оҳиста оҳиста аз коре ки аз анҷом доданаш лаззат мебурдаму дӯсташ медоштам, дигар хоҳиши анҷом доданашро намедоштам. ба хулосия омадам ки як ҳафта ман бояд аз ҳамаи корҳоам дур шавам. худамро барои чолишҳои нав омода ва рӯзомад кунам. каме истироҳат карда бо энерҷии тоза ба кор баргардам. субҳ бахайр аз пойтахти лаҳистон шаҳри варшав. имрӯз ба маҳфили хонумон дар фанноварӣ ва ё ин ки хонумон дар технологӣ мерем. вале пеш аз он ки ин корро кунем, биёед ба аввали ҳикоя бармегардем. ҳаво торик шуда буд. мехостам компютерамро хомӯш кунам ва ба ҷойгаи хобам равам, чун соат 10 шуда буд ва ин вақти хоби ман аст. ногаҳон линкдинро кушодам ва дидам ки аз дӯсти онлайниам Санҷар паёме омадааст. паём чунин буд: салом Ризо, насиб тобистон хоҳам омад. ростӣ туро мехостам ба Варшав саммит даъват кунам. агар майл дорӣ, метавонем чиптаи ройгон диҳем. корот чӣ ту? ва ман дар ҷавоб чунин навиштам: о вау, агар ин корро кунӣ ку нур ало нур мешавад. чиптаи ройгон golden ticket чаро не? ҳоло танҳо аз дунболи сохтани курси ITF Plus тоҷикӣ ҳастем. скриптҳои 15 бахшро навиштаем ва 5 бахшро комилан сабт карда дар itomuz.com нашр кардаем. дар моҳи август дар нақша дорем ки аз дунболи сохтани барномаи мобилии iTomuz барои iOS Android бо фреймворки Flutter шавем. баъдан барои як ҳафта рухсатӣ гирифтаму дар қатора ба Варшав равон шудам. биёед каме дар мавриди ин ҷамоомад ва дӯсти онлайниам Санҷар қисса кунам. Санҷар муассиси codeyourpath.eu аст. ӯ солҳои тӯлонӣ мешавад ки дар Лаҳистон зиндагӣ мекунад. ширкати ӯ ба мисли Дарсҳои Дарсҳои маориф фаъолият мекунад. рисолати онҳо ин омӯзондани соҳаи маориф ба муҳоҷирон ва гурезаҳо дар ин кишвар аст. Санҷар ки солҳо боз дар ин соҳа фаъол аст, дӯстони зиёде дар соҳаи фанноварӣ дорад. ин гуна маҳфилҳо дар пойтахти Лаҳистон зиёд мешаванд, чун Варшав ин шаҳри технологӣ аст. маҳфили Women in Tech ва ё ин ки занон дар фанноварӣ дар як сол як маротиба мешавад. муассисон, мутахассисон, фанноварон аз тамоми қораи Аврупо якҷа шуда дар бораи ояндаи дурахшони технологӣ сухан мекунанд. ширкатҳои машҳур ба мисли Meta, Google, Amazon, Dell, Intel, Revolut, Codeyourpath, Inpost, TikTok, T-Mobile, Netflix, Nvidia, iTomuz дар он ҷо аз дунболи чеҳраҳои нав ва мутахассисони нав буданд. хусусан ин гуна маҳфилҳо бояд занони ин қораро ба афсонавитарин соат дар асри 21 ҷалб кунад. ин гуна маҳфилҳо барои нетворкинг ва ё шабакасозӣ зебост, чун ту бо бисёре аз шахсоне ки ба мисли худат фикр мекунанду дар соҳаи худат ҳастанд шинос мешавӣ. дар LinkedIn пайваст мешавӣ ва барои ҳамкориҳои оянда ин лозим хоҳад шуд. баъд аз як ҳафтаи дур аз кор, сайёҳат дар Варшав, шиносоӣ бо одамони нав, дидор аз мутахассисону фанноварон, ман бо энерҷии наву илҳоми нав ба хона баргаштам. баъд аз баргашт ба хулосае омадам ки бояд ки дигаргуниҳо шавад. ман ба лоиҳа умеди худро дубора пайдо кардам ва фаҳмидам ки барои ба анҷом расонидани ин лоиҳа танҳо як роҳ вуҷуд дорад. ин ҳаёти худро ман бояд якҷоя кунам, саломатии худро дар ҷои аввал гузорам ва аз ҳама муҳимаш он аст ки абарқудраттарин реҷаи кории худро созам. ин корро ман кардам. нақшаи кориро чунин кашидам. соати 7 аз хоб бояд хест ва омодагӣ ба рӯзро дид. барои 15 дақиқа дар оромӣ бояд нишаст ва танҳо фикр кард. аз соати 8 то соати 10 бояд ки сценари дарсҳоро навишт. барои 30 дақиқа субҳона бояд кард ва танҳо хӯроки сабук бояд хӯрд. аз соати 10:30 то ба соати 1 танҳо таҳрири навор ва ё сабти навор. дар як ҳафта 3 маротиба ба варзиш бояд машғул шуд.
баъдан кори ширкат ва дар охир соати 22:00 бояд ки ман дар ҷойгоҳ бошам. ҳаракат кардам ки ҳар рӯз бояд барои 9 соат хоб кунам. дар як ҳафта 2 рӯз ба худ имкон диҳам то чӣ коре хоҳам анҷом диҳам. агар хоҳам кор кунам, агар не бо дӯстон якҷо шуда фифа бозӣ мекунем ва ё ба шаҳр баромада қадамзанӣ меравем. акнун 3 моҳ мешавад ки ман дар болои ин лоиҳа кор мекунам. аз вақте ки саломатии худро дар ҷойи аввал гузоштам ва барои як ҳафта аз ин лоиҳа дур шудам, дубора умедамро ба ин лоиҳа барқарор кардам. агар ростқавлона гап занем, рӯзҳое мешавад ки ман мегӯям ки ин ҳамаш бефоида аст. касе дарсҳои манро тамошо намекунад. бас кун ин корро, дигар накун ин корро. вале кӯшиш мекунам ки то ҳам саломатии худро эҳтиёт кунам, ҳам кори дӯстдоштаи худро аз даст надиҳам ва ба мақсаде ки доштам содиқ бошаму онро новобаста аз вазъияти зиндагӣ омода карда дар платформаи омӯзиши itомӯз.com нашр кунам. бешак ин душвортарин лоиҳа дар ҳаётам буд. вале чӣ таре ки шумо медонед, маҳз ана ҳамин лаҳзаҳои душвори зиндагӣ аст ки моро калон мекунад, моро қавӣ мегардонад, моро маҷбур месозад ки то ки чизҳои наверо омӯзем, калон шавем. шахсан худи ман дар ин 3 моҳ фаҳмидам ки то чӣ андоза кори омӯзгорон душвор будааст. фаҳмидам ки ду калимаро якҷоя кардан, дар болои як мавзӯъ таҳсил кардан, онро сода карда ба донишомӯзон фаҳмонидан, ин кори ҳар як гӯшчапар набудааст. ман медонам ки ин лоиҳа вақти зиёдеро мегирад, энерҷии зиёдеро мегирад, вале боз ман медонам ки ин лоиҳаро ман ба итмом хоҳам расонд. агар шумо хоҳед ки чизе аз хатои ман омӯзед, ҳоло ман ба шумо 3 дарси омӯхтаамро аз ин 3 моҳ ҳамрасонӣ мекунам. якум, нақшаҳои воқеӣ кашед. ростқавлона гӯем, агар худи ман вақти муайянро ҷудо накардам, то ки вақти ба анҷом расидани лоиҳаро ҳисоб кунам. ман фикр мекардам ки дар якуни моҳ ман онро ба итмом мерасонам, вале мебинам ки шояд он 6 моҳ тӯл кашад. агар ман якчанд рӯз вақт ҷудо мекардам ва чуқуртар мавзӯи дарсиамро мегуфтам, ман метавонистам вақти воқеии хатми лоиҳаро муайян кунам. вақти воқеӣ ба итмом расонидани лоиҳа хеле муҳим аст. ин таъсири зиёде мерасонад ба вазъияти рӯҳонии шумо ва нақшаҳои ояндаи шумо. дарси дуюме ки ман омӯхтам он аст ки қурбониҳоеро ки барои ҳадафҳоятон мекунедро пешгӯӣ кунед. ҳар як ҳадаф бо қурбонӣ меояд. агар хоҳе ки маҳоратеро омӯзӣ, бояд ки соатҳои соат вақти азизи худро дар он масраф куниву ҳар рӯз барои соатҳои дароз китоб хонӣ, видеодарсҳо тамошо кунӣ, ҳар рӯз онро такрор кунӣ. агар хоҳе ки бадани зебо дошта бошӣ, бояд ки 4-5 маротиба дар як ҳафта ба толори варзишӣ равӣ ва онро ҳар ҳафта барои муддати хелам дароз такрор кунӣ. агар хоҳе ки афсонавитарин курси ITF+ тоҷикӣ созӣ, ки он роҳеро барои навомӯзон ба соҳаи IT нишон диҳад, ба фикрам ту бояд худро дар офиси хонагият барои 6 моҳ зиндонӣ куниву 99% вақти худро дар навиштан, навор гирифтан ва таҳрир кардан сарф кунӣ. ҳамон қадар ки ҳадаф бузург бошад, ҳамон қадар қурбонӣ зиёд хоҳад шуд. бале, ман медонам ки ин хеле осон аст, партофтани омӯзиши забони инглисӣ, дар ҳоле ки ту аз он лаззат намебарӣ, чунки ба мисли ту садҳо одам ҳар рӯз ин корро мекунад. вале вақте ки ту садҳо ҳазор сомониро дар як тиҷорат сармоя мекунӣ ва дигар одамон аз ту интизорҳои зиёде доранд, онро тарк кардан осон нахоҳад буд. ана барои ҳамин ту бояд мардак барин пеш аз оғоз кардани кор натиҷаи онро фикр кунӣ ва аз худ пурсӣ ки оё ин кор арзандаи қурбониҳо ҳаст. дарси севуме ки ман омӯхтам он аст ки одатҳои хубатро аз даст надеҳ. чӣ тавре ки шумо медонед, ман солҳо мешавад ки кӯшиш мекунам то беҳтарин одатҳоро созам, ба мисли ба варзиш машғул шудан, хӯроки солим хӯрдан, 9 соат дар вақти муайяншуда хоб рафтан. вале вақте ки стресс дӯсти беҳтаринат мешавад ва корат душвортар шудан мегирад, ин хеле осон мешавад ки одатҳои хубро аз даст диҳем. ҳаргиз нагузор ки кори зиёд, маблағи зиёд ва дӯстони гӯшапарат саломатии рӯҳӣ ва физикии туро аз байн баранд. боварам кун, агар ту бадани худ ва ақли худро эҳтиёт накунӣ, пас ту корҳои бузургро барои муддати хелам дароз анҷом дода наметавонӣ. ин ҳам ба ҳаёти ту ва саломатии ту таъсири бузурге мерасонад. ана барои ҳамин талош кун то он одатҳои хубро соз ва онҳоро ҳаргиз аз даст надеҳ. вау, чӣ тавр ҳикояи зебое буд, не? дар ҳақиқат ки ман хело меҳнат кардам барои эҷод кардани он ва вақти зиёдеро ҳам гирифт. вале ман ба ҳар як шумо сипос мегӯям. агар ки шумо ин навро то охир тамошо карда бошед, шумо дар ҳақиқат ки дӯсти онлайнии ман ҳастед ва ман умедвор ҳастам ки ин навор дар ҳақиқат ки ба шумо қимате дод. ва дар охир ман як таблиғе дорам. таблиғи ман чӣ аст? ман аз шумо хоҳиш мекунам ки агар ки
шумо хоҳед ки IT омӯзед, ба сомонаи www.itomuz.com раведу кори манро дастгирӣ кунед. Чунки ин аст лоиҳае ки ман тӯли 3 моҳи охир кор мекардам ва хеле маро хаста карда буд. Ва як бор бубинед ки чӣ тавр аст, чӣ гуна он омода шудааст, чӣ намуди дарсҳоро мехоҳед ки дар он илова кунем. Ин танҳо ITF Plus тоҷикӣ барои одамое ҳастад ки мехоҳад ки аввалин қадами худро ба соҳаи IT гузорад. Ва ман хеле шод ҳастам ки онро месозам. Ва дигар ин ки чӣ тавре ки шумо медонед, мо дорем ширкат ки ном дорад IT омӯз ва сомона дорад itomuz.com ва шумо метавонед ки дар он ҷо раведу аз рӯйхат гузаред ва мо дар оянда ҳаракат мекунем ки беҳтарин платформаи омӯзишии онлайнии тоҷикиро созем барои тоҷикони тамоми сеёра. Ва мо дар ҳақиқат ки орзуҳои бузург дорем. Мо мехоҳем ки барномаи мобилиашро созем ба мисли iOS ва Android. Мо мехоҳем ки сомонаро абарқудраттар кунем. ва инро дар ҳоле карда метавонӣ ки дӯстони онлайнӣ дастгирӣ кунанд. Яъне дастгирӣ ба он ки ту меравӣ онро аз рӯйхат мегузарӣ, мебинӣ кадом тугмааш кор мекунад, кадомаш кор намекунад ва баъдан ба мо баҳо медиҳӣ. дар телеграм ба мо паём мефиристӣ, дар почтаи электронӣ менависӣ ки ҳей Ризо, ин қисми сомонат кор намекунад, ин гуна функсияи навро илова кун ва баъдан мешавад дӯстӣ, бародарӣ, баробарӣ. бале дӯстои меҳрубон, сипоси фаровон ба ҳар як шумо барои тамошо ва умедворам ки шуморо дар дигар наворҳо низ хоҳам дид, вале имрӯз бояд ки алгоритм ютубро ҳак кунем. Албатта ки ба мақсади нек. Лайк гузор, комент навис, ба дигарон ҳам расонӣ кун. биёи имрӯз алгоритми ютубро ҳак мекунем ба мақсади нек. ва ман шуморо умедвор ҳастам ки дар дигар навор ҳам хоҳам дид. хайр.